Рӯзу соли нави шумо ба хайр бод, бинандагони арҷманд. Нашри нахустини барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ дар соли нави 2025 аст. Умедворем, имсол ҳам барои огаҳӣ аз хабарҳои муҳими Тоҷикистон ва ҷаҳон ба Радиои Озодӣ муроҷиат мекунед. Ва имрӯз панҷшанбе, 2 январ, сархати мавзӯъҳои барнома аз ин қарор аст. Шамсиддин Ҷаббор кӣ буд ё чаро сарбози собиқадори амрикоӣ соли нави Ню Орлеансро ба даҳшат табдил дод? Чанд соат пеш аз ҳамла ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ видео гузоштааст, ки аз Доиш илҳом гирифта, аз майли куштан ва куштан гап мезад. Милиса мегӯяд, духтари фирории тоҷикро ёфта ба волидонаш супурданд. Духтар аз бадрафторӣ шикоят кард. Ҳақ ба ҷониби кист? Омаданда уже аймо мекашаву мешинона, дар дастом наручник задан мешава. Бо ташаббуси Тоҷикистон ва дигар кишварҳои минтақа асбоби мусиқии рубоб ба мероси фарҳангии ЮНЕСКО ворид карда шуд. Эҳсоси ғурур кардам, мо ғурур даст ёфт кард. Мо созе дар Афғонистон дорем, ки сабти созмони ЮНЕСКО мешавад. Дар Амрико таҳқиқи ҳамлаи террористие идома дорад, ки дар натиҷаи он 15 нафар кушта ва чандин тани дигар маҷрӯҳ шуданд. Мақомоти полис номи ҳамлаваронро эълон карданд. Ба қавли онҳо, Шамсиддин Ҷаббор як сарбози собиқ буда, дар Афғонистон ҳам хидмат кардааст. Ҷузъиёти ҳамла ва натиҷаҳои аввали таҳқиқ дар гузориши ҳамкорам Каюмарсиято. Ҳамла дар ин хиёбони шаҳри Ню Орлеанс рух дод, ки ҳамеша серодам аст ва дар рӯзи соли нав, ки мардуми зиёдтар инҷо ҷамъ меоянд. Як марди 42 сола мошини худро дар маҳаллаи фаронсавӣ ба самти мардуми раҳгузар ронд ва 15 нафарро кушту 30 каси дигарро маҷрӯҳ кард. Видеоҳое, ки хабаргузории Ройтерс ба даст овардааст, саҳнаҳои дилхароши ҳамларо нишон медиҳад. Ҳамла соати 3:15 дақиқаи вақти маҳаллӣ ва дар хиёбони таърихӣ ва дӯстдоштаи сайёҳон иттифоқ афтод. Як шоҳиди ҳодиса мегӯяд, ки аввал ғиреви мошин ва сипас фиғони мардумро шунид. Садои шикастани оҳан, бадан ва дигар буд. Полис мегӯяд, ки ронандаи 42 сола Шамсуддин Ҷаббор як сарбози собиқадори амрикоӣ аз Техас будааст. Ба қавли афсарон, аз дохили мошин парчами Доишро ёфтаанд. Ҳамлавар, ки либоси низомӣ доштааст, ҳангоми тирандозӣ бо полис кушта шуд. Ҳоло мақомот иртиботи эҳтимолии ӯро бо созмонҳои террористӣ таҳқиқ доранд. Муфаттишон мегӯянд, ки дар дохили мошини ҳамлавар аслиҳа ва маводи тарканда пайдо карданд. Ҳамчунин, ба қавли онҳо, Шамсуддин Ҷаббор зоҳиран ба танҳоӣ амал накарда ва ҷустуҷӯи шарикони ӯ идома дорад. Бино ба иттилои мавҷуд, Шамсуддин Ҷаббор ба ҳайси хонафурӯш дар шаҳри Ҳюстон кор мекардааст. 10 сол дар артиши Амрико, аз ҷумла ба ҳайси мутахассиси компютер кор карда, ба Афғонистон ҳам сафарбар шудааст. Ҷо Байден, раиси ҷумҳури Амрико, ҳамларо маҳкум кард ва дар бораи ҳамлавар ҳам гуфт. Хадамоти федералии таҳқиқот ба ман гузориш дод, ки чанд соат пеш аз ҳамла ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ видео гузоштааст, ки аз Доиш илҳом гирифта, аз майли куштан ва куштан гап мезад. Байден ҳамчунин гуфт, ки муфаттишон мавҷудияти ҳар гуна иртибот байни ин ҳамла ва таркиши мошине дар назди бурҷи Трамп дар Лас-Вегасро таҳқиқ мекунанд. Доиш ва ё гурӯҳе ба ном Давлати Исломӣ, ки як замон дар Ироқу Сурия зулму ваҳшатро ба роҳ андохт, аз тарафи эътилофе ба раҳбарии Амрико шикаст хӯрд. Ба қавли мутахассисон, ин гурӯҳ ҳанӯз ҳам ба ҷалби ҳаводорон аз тариқи интернет идома медиҳад. Ҳамлаи соли навӣ дар Ню Орлеанс дар ҳолест, ки дар аксар нуқоти ҷаҳон мардум таҷлили идро идома медиҳанд. Дар Тоҷикистон ҳам бисёриҳо идро ҷашн гирифтанд. Дар маркази шаҳри Душанбе арчаи соли навӣ оро дода шуд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ мардум наворҳои зиёде аз оташбозӣ ҳам нашр карданд. Вале мушоҳида шуд, ки бархилофи солҳои гузашта, ин навбат паёми табрикии президенти Тоҷикистон ба муносибати соли нави 2025 пахшу нашр нашудааст. Тибқи маълумоти сомонаи президент, Эмомалӣ Раҳмон одатан шоми 31 декабр мардумро бо соли нав табрик мекард. Паёми шодбошии ӯ аз соли 2000 дар ин вебсайт маҳфуз аст. Дар охирин рӯзи соли 2024 ва ҳам 1 январи 2025 на дар сомонаи президент ва на расонаҳои давлатӣ паёми табрикӣ аз номи Эмомалӣ Раҳмон нашр нашуд. Дафтари матбуоти президент ҳанӯз дар ин бора шарҳе надодааст. Ва ҳоло рӯ орем ба як баҳсе, ки байни як духтари 20-солаи тоҷик бо афсарони вазорати корҳои дохилӣ сар задааст. Моҷаро ин аст, ки ин духтар мегӯяд, барои пешгирӣ аз издивоҷи маҷбурӣ аз хонаи волидон фирор кард ва ӯро бо дархости падару модараш ходимони вазорати корҳои дохилӣ пайдо кардаву ба волидонаш супурданд. Духтар иддао мекунад, ки дар идораи полис бо бадрафторӣ рӯбарӯ шуд, аз ин рӯ худро ҷабрдида мешуморад. Вале як ходими полис мегӯяд, иттиҳомҳои ин духтар асос надоранд. Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев бо ҳар ду тарафи баҳс ҳамсӯҳбат шуданд. Гапа гуфтанд, ки сценария жизни то ранги ҳам одамое, ки айраҳ биромадагиан, ранги ҳавая. Ин духтари 20-сола сокини шаҳри Душанбе шикоят дорад, ки дар вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ӯро ба гумони фоҳишагӣ бозпурсӣ намуда, мавриди латукӯб қарор додаанд. Радиои Озодӣ ба далели ахлоқӣ аз гуфтани номи духтар худдорӣ мекунад. Забирзода Ҷамол фарёд мекунад, баъд нисбати ман туҳматҳо мекунад. Қатъи аввал мегӯяд, ки ту гумонбаршаванда дар фоҳишагӣ, ана хеле роҳи бад задан, одамое ки қатъи ҳастанд трай роҳи бад мебаранд. Хай гуфта туҳмат кардан, нисбати маро туҳмат, нисбати дигар одамо туҳмат мекунад, хай гапҳо мегӯяд. Ман кӯшиш мекунам, ки буфаҳмонамша, ки хай гап нест, чӣ гап, кӯшиш мекунам буфаҳмонамша, ки бовар намекунад гапҳомда. Баъд мегӯям, ки агар хай баёноти маро қабул карда набошанд, ман мебуромагаям, чӣ намекунам, пур намекунам, гуфтам хай гапҳои бардурӯға. Баъд ҳамонҷо вақти буромаданда уже аймо мекашаву мешинона, дар дастом наручник задан мешава, баъд дар паи сар мезана. Мегӯяд, баъд аз надодани баёнот дар бораи робитааш бо дигарон ӯро дар пушти сараш заданд ва муносибати дағалона кардаанд. Ба гуфтаи ҳамсӯҳбати мо, ҳодиса 12 декабри соли 2024 дар бинои вазорати корҳои дохилӣ сурат гирифта, натиҷаи ташхиси тиббию додгоҳиро дар бораи осеб диданаш дар даст дорад. Дар ин санад навишта шудааст, ки ҷароҳатҳо аз он шаҳодат медиҳад, ки он аз таъсири ҷисмҳои сахту кунд мумкин аст дар санаи 12 декабр бардошта шудаанд. Мара одаме, ки намехостум, ҳавайда шавҳар додан будам. Ин моҷаро баъди он сар зад, ки ин духтар аз хонаи падар баромада муддати ҷудо аз аҳли хонавода зиндагӣ мекардааст. Мегӯяд, агар хонаи падарро тарк намекард, ӯро маҷбур ба марди хонадор мекардаанд. Аввал қатъи падар модарам як нофаҳмӣ мешавад, ки дар натиҷа ман мехоҳам, ки ҳам отдельно зиндагӣ кунам. Мегӯям, ки хай намешавад, ман беҳтар ҳам отдельно бе ҳам падар модар хеле зиндагӣ ман пеш мебарам. Баъд дар байни милиса ҳам милисо чизои мақомот кордор мешаванд. Ҷамол Забирзода, корманди вазорати умури дохилии Тоҷикистон, бозпурсии ин духтарро тасдиқ, вале латукӯб ва ба фоҳишагӣ гумонбар донистани ӯро рад кард. Вай дар суҳбати бидуни сабт таъкид кард, ки вақте духтар аз хона баромада муддате бар намегардад, падараш барои ёфтани ӯ ба вазорати корҳои дохилӣ арз мекунад. Ба қавли Забирзода, дар асоси аризаи падар духтарро ёфта ба хонааш бармегардонанд ва аз ӯ забонхат мегиранд, ки дигар беогоҳии волидайн аз хона баромада бедарак нашавад. Худи духтар мегӯяд, хостори муҷозоти ин корманди милиса аст, ки ӯро ба қавли худаш бе ҳеҷ далел ба фоҳишагӣ гумонбар дониста, барои надодани баёнот латукӯб кардааст. Мегӯяд, то ҳол ба ҳеҷ ниҳоде шикоят набурда, мехоҳад қазия расонаӣ шавад. Ба назари ҳуқуқшинос Далер Қурбонов, пурсиши шаҳрвандони мисли ин духтар, новобаста аз он ки ба кадом ҷурм гумонбаранд, бояд дар доираи қонун сурат гирад. Маҷбур кардан барои навиштани баёноти худиқрорӣ ва маҷбур кардан барои имзо кардани баёноти аз ҷониби корманди мақомоти корҳои дохила омодашуда низ амали бараъло ғайриқонунӣ мебошад. Ҳарчанд мақомоти умури дохилӣ даст доштани кормандони худро дар озору азияти сокинон ҳангоми бозпурсӣ рад мекунад, вале дар гузашта шикоятҳо аз иқрори иҷборӣ ё зери фишор ба гардан гирифтани гуноҳ расонаӣ шудааст. Бинандагони муҳтарам, ҳамкорони мо ин моҷароро пайгирӣ доранд ва шуморо бо натиҷаҳои он ошно хоҳем кард. Дар Афғонистон сарнавишти ояндаи як ҳунари нодир таҳти хатар мондааст ва он ҳам ҳунари рубобтарошиву рубобнавозӣ аст, ки дар Тоҷикистон ҳам роиҷ мебошад. Азбаски толибон овозхониву навозандагиро дар Афғонистон манъ кардаанд, талабот ба рубоб кам шудааст, вале онҳое ҳам ҳастанд, ки мегӯянд аз ин кор даст намекашанд ва садои зебои торҳои ин соз ҳам ҳеҷ гоҳ фурӯ нахоҳад нишаст. Номи аслии тамоми мусоҳибони гузориш ба сабаби тарси онҳо аз толибон пинҳон дошта шудааст. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Садои тешаву ранда, ки баъдан ба садои зебои рубоб табдил мешавад. Рубобе, ки бо ташаббуси Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Афғонистону Эрон моҳи декабр ба феҳрасти мероси ғайримоддии ЮНЕСКО, муассисаи илм ва фарҳанги Созмони Милал, ворид шуд. Вале толибон дар Афғонистон зиндагиро барои ҳунармандону рубобтарошони кишвар сахт карданд, чун талабот ба рубоб кам шудааст. Омор надорам, ан миқдор мефаҳмам, ки омори фурӯши мо аз тариқе ки толибон меомадан бештар буд. Барои чӣ? Барои аз ин ки тамоман ҳамаи мардум мусиқинавоз Афғонистон ҳам рафтан, чӣ аз Кобул, чӣ аз Афғонистон, тамом рафтан ба Эрон. Инҷо мусиқӣ озод, инҷо ниє. Сахӣ 10 солаҳо боз моҳи ду рубоб месозад, бо вуҷуди он ки толибон аз онҳо хостанд ин корро бас кунанд. Саҳнаҳои рубобшикании толибон ҳам зиёд дар интернет нашр шудааст. Барои Сахӣ нигаҳ доштани ҳунараш аз ду ҷиҳат муҳим аст. Аввалан, боз агар муболиға кунам, дурӯғ меша. Аввалан, барои ман арзиш ҳамин дорад, ки ман аз тариқ аз ин битунам имрорам ош кунам. Ин аввал арзиш дорад. Рад аз ин 99.5% арзиш фарҳангӣ аз ин, арзиши мерос аз ин ба дил аст, ки бояд мерос аз ин мерос гул нашад. Баъди расидан ба қудрат дар соли 2021 толибон сарояндагӣ дар толору ресторанҳо ва пахши мусиқӣ дар телевизионро манъ карданд, чун ба қавли онҳо ғайриисломисту ҷомеаро фосид мекунад. Гулоғо рубобнавози ҳаваскор аст ва шоҳиди шикастани рубобҳо ҳам шудааст. Сози мусиқие, ки садояш аз ҳазорсолаҳо то кунун танин меандозад. Мегӯяд, ифтихор мекунад, ки рубоб шомили феҳрасти ЮНЕСКО шуд. Ман воқеан эҳсоси ифтихор кардам, эҳсоси ғурур кардам. Ба мо ғурур даст ёфт, ки мо созе дар Афғонистон дорем, ки ин сабту созмони ЮНЕСКО меша. Гулоғо мегӯяд, ҳифзи ин сози мусиқиро бо вуҷуди саркӯбҳои толибон қарзи худ мешуморад. Танҳо чизе ки мо водор мекунад, ки бояд рубоб идома بدیم, дینه. متوجهیم؟ دین ما به وطنه. ما نباید بذاریم فراموش شه هنرهای ما. толибон рубоби 35-солаи Маҷидро як бор шикастанд, вале худаш таъмир кард. Ӯ, ки рубобнавози касбист, мегӯяд, ҳеҷ касе дар Афғонистон наметавонад рубобсозӣ ва рубобнавозиро аз байн бубарад. این ربابه که من تا کمرم است، اینو میره که خود نگاه میکنم. اگر اولادایم نگاه کردن هم خانه شاباد، باز اگر فروختن هم خانه شاباد، به خاطر که فرهنگ رباب کس گم نمیشه. رباب است اگر اینجا نواخته نشه، فعلا هم در پاکستان هست، هنرمندایی است که می در خارج، در کانادا است، امریکا است، همه جای است. این دیگه موسیقی کس موسیقی گم نمیشه. چرا موسیقی یک خودش میگه خدا مرده رو بیگریا نکنه، توی خانه رو بساز نکنه. Бинандагони арҷманд, ташаккур, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои аз ин бештарро ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Тиктоку Ютуб дастрас кунед. Худо нигаҳбони шумо.